баҳора одинаева донишҷӯи коллеҷи тиббии шаҳри турсунзода аст. аз худи ба санъати шашмақомхонӣ шавқу рағбати беандоза дошт ва пайваста бо тақлид ба бобояш ки устоди санъат мебошад мустақилона машқ мекард. ҳайати ҳакамони шӯъбаи фарҳанги шаҳри турсунзода ӯро дар номинатсияи овозхонӣ беҳтарин ҳисобида ҳамчун иштирокчии фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии Бӯстон 2017 интихоб намуданд. аз сабабе ки оилаи мо санъаткор буд, ман аз ҳамин хурдӣ ҳамин ҳунари санъаткориро дида шавқу ҳаваси ман хеле зиёд гардид ва ман яъне ки санъати бобоям Ашуралӣ Қараевро дида хеле ҳавас мекардам ки ман ҳам дар оянда ҳамин хеле санъаткор шавам ва ман баъдтар ҳамин санъаткории бобоямро дидаму бо ҳамроҳии бобоям яъне ки ба сурудхонӣ машғул шудам ва бобоям санъати маро диданд ки ман овози хуб дорам, санъати хуб дорам, маро ба яъне ки фарҳанги шаҳри Турсунзода ба қатори яъне ки ансамбли фолклори этнографии Каратог оварданд ва ман дар ин ҷо яъне ки узви ин ансамбл гаштам ва хеле хурсандам аз он ҳастам ки дар ин ансамбл ҳамчун як узви он яъне ки фаъолият мекунам. баҳора одинаева таи 5 сол аст ки аъзои ансамбли фолклори этнографии Каратог дар шаҳри Турсунзода мебошад. аъзои ин ансамбл дар ҳамаи чорабиниҳои фарҳангию фароғатии шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ иштироки фаъолона дошта суруду таронаҳоро пешкаши мардум мегардонанд. ансамбли фолклори этнографии Каратог тӯли чанд сол аст ки дар назди шӯъбаи фарҳанг фаъолият карда истааст. мақсади ансамбл аз он иборат аст ки мо сурудҳои халқӣ, анъанаҳои миллии худро аз нав эҳё карда пешкаши мардум гардонем. мардуми мо то донанд ки гузаштагони мо чӣ қадр анъанаҳои бои рангин доштанд. аз он ҷумла дар чӣ чорабиниҳои фарҳангӣ, чӣ дар чорабиниҳои ҷумҳуриявӣ, ноҳиявӣ, дар кадом чораи набошад, албатта ансамбли фолклор бо як сурудҳои халқӣ, бо як анъанаҳои халқӣ, анъанаҳои мардумӣ албатта баромад карда сазовори таҳсину офаринҳои мардум мегардад. фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии Бӯстон 2017 ки бо ибтикори муассисаи давлатии телевизиони Сафина ва дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гаштааст, барои бозёфти наврасону ҷавонони соҳибистеъдод дар мамлакат мебошад. се даври он ба анҷом расида даври ҷанбастӣ дар пойтахти кишвар баргузор мегардад. наврасону ҷавонони боистеъдод ки дар даври ниҳоӣ роҳхат гирифтанд, барои иштирок тайёрии ҳамаҷониба мебинанд. баҳора одинаева дар номинатсияи шашмақомхонӣ аз шаҳри Турсунзода яке аз иштирокчиёни ин озмун мебошад. мехоҳам ки дар оянда яъне ки ҳамин ҳунари хешро давом диҳам ва бештар овози маро дида дар ин ансамбл диданд ки овози ман хеле хуб аст. маро ба дигар озмунҳои Бӯстон 2017 дар ҷашни Наврӯз ва дигар озмунҳо маро ҳамчун овозхон, ҳамчун сурудхон қабул намуданд. баҳора одинаева дар кӯшиши он аст ки санъати волои худро сайқал дода ва ният дорад ҳамеша бо сурудхонӣ ба дили шунавандагонаш ҷой гирад.